Ассалому алайкум, дӯстони азиз, подписчикои. Аввалан ба ҳамаи шумо, ба хонадони шумо сулҳу осоиш ва тамоми хушиҳои зиндагиро таманно дорам. Дӯстони азиз, дирӯз, яъне дишаб ба ман аз YouTube уведомление омад ва дар он ҷо навишта шудааст, ки монетизацияи канали ман, яъне шаблони якум канали ман баста шудааст ва ман метавонам ки 6 декабр аз нав, яъне заявка фиристам. Боз аз нав. Барои чӣ? Шояд ба фикри ман як филми бадеиро кам-кам пиратски дӯзӣ кардем. Филми номус буд, тавре шумо тамошо кардед ва ман дидам ки автораш иҷозат додагӣ аст, вале YouTube инро роҳ надод, ҳарчанд ки канали ман умуман жалба надорад. яъне ки YouTube двойник чизоро, яъне маводҳоро худаш дида монетизация одамро мекушад ё умуман монетизацияро тасдиқ намекунад. Дӯстони азиз, ана ин уведомление ман ба шумо нишон дода истодам. Барои ҳамин аз ҳамаи шумо хоҳиш, яъне ки вақте ки шумо ягон видеоро, ягон ролики дигар касро мегиред, умуман нагиред, хубтар аст ба фикри ман. Барое ки YouTube аз 16 сентябри 2020 қонунҳояш творчески студия умуман нав шуда истодааст ва дигар ҳолате ки двойник, яъне ки ролике ки дар дигар ҷо ҳаст, агар дар канали шумо бошад, ҳатман мисли канали ман ки баъд аз 6 моҳ 7 моҳи монетизация канали мара баст, ҳама хел шумодам иштибоҳ рух доданашон мумкин аст. Камакак ба сайри шаҳри мо назар кунед, сайр кунед ҳамроҳи ман дар Германия. Германия шаҳри иқлимаш каме намнок мебошад. Дар ин ҷо ҳоло ман ба шумо нишон медиҳам, вақте ки партовро мегиред дар хона, ҳатман бояд масалан пӯсти картошка, пиёз ё ин ки хӯрокаро ҳатман алоҳида мегиред, пластикаро алоҳида. Ва вақте ки дар мусор мемонед, ин ҳама хӯрока, аз хӯрока мондагӣ пӯсти пиёзу дигаро ино ба боғи ҳайвонот мебаранд ва дар ҳолати омехта шудани мусорҳо шуморо штрафи калон, ҷаримаи калон аз 100 то 500 евро мебанданд. Он нафаре ки ба Германия мебояд, хоҳишмандем ки эҳтиёт шавед ва хеле бо эҳтиёт бошед, сарфакориро омӯзед. Сарфакорӣ ин дар дини ислом ҳам бисёр ҳам муҳим аст. Сарфакор одам яъне ба ҳама чиз дар зиндагӣ мерасад. ана шумо метавонед ки шаҳри моро ҳамроҳи ман тамошо кунед. Дӯстони азиз, ҳоло дар Германия, дӯстони азиз, аз 2 ноябри соли 2020 мувофиқи қарори ин кишвар, яъне дар парламента чун қабул шуд, ҳоло карантин аст. Карантин яъне аз дафъаи гузашта каме нармтар, яъне ки мактабо, садико, боғчо бастагӣ нест, вале ҳатман бемаска, яъне ниқоб шуморо роҳ намедиҳанд ба мағозаҳо. Тамоми тарабхонаҳо, казиноҳо баста шудааст. Фақат баъзе мағозаҳои хӯрока кор мекунад. дӯстони азиз, бе ниқоб шуморо ба ягон ҷо, ба транспорт, ба нақлиёти ҷамъиятӣ, ба мағозаҳо роҳ намедиҳанд. тавре дида истодаист кӯчаҳои олмон тоза, озода, мардум хеле кам ба назар мерасанд. ино ҳамихе зиндагида одат кардаанд, мисли кӯчаҳои мо серғавғо нест. дӯстони азиз, холас ҳоло карантин мебошад. подписчикои канали ман бисёр мехоҳам ки маро дастгирӣ кунед.
дастгирии шумо буд ки канали ман монетизация гирифт, вале бо айби худи ман ки филми бадеии тоҷик филмро яъне ки дуздӣ ҳисоб мешавад, ҳарчанд ки ба ман жалба наомадааст, оно ба фикрам аз ҳамон ҳисоб канали маро 1 моҳ бастанд. аз ҳамаи шумо хоҳишмандам, касе ки блогера хоҳиш ягон чизи бегонара, яъне ролики бегонаро дар канали худ роҳ надиҳед. дӯстони азиз, ана ин хонаҳое ки мебинед, хонаҳои истиқоматӣ аст. яъне бо мо сайр кунед, тамошо кунед шаҳри моро. шуморо дар пеш блогҳои хеле ҳам шавқовар аз ин пас интизор мешавад. прямои эфирои мо дар ҳамаи каналҳои ман 4 канал дорам. дӯстои азиз, ман блогер фақат барои подписчикҳо блогеро мебошад. рецепти шаҳло барои катбонуҳо мебошад. шаҳло теҷе унҷо бисёртар клипҳо, яъне қиссаҳои эҷодиёткардаи худро аз ин пас мегузорам. ҳамроҳи мо сайр кунед. ҳозир ба як мағоза меравем ки теди ном дорад ва ҳама чӣ 1 евро мебошад. 1 евро ин баробар мебошад қариб ба 15 сомони тоҷикистон. дӯстони азиз, тавре дида истодаед, мардум ором, ҳама ҷо тозагӣ, аҳён одамон ба назар мерасанд. блогерони нав ба ҳамаи шумо бори дигар маслиҳат медиҳам ки моли бегона, ролики бегонаро надуздед, дар канали худ нагузоред. он чӣ ки худ блог мекунед ё ки он чӣ ки худ эҷод мекунед, масалан ягон воқеаро мебинед, вале тарбиявӣ бошад, яъне ки фаҳш набошад. масалан мегӯед ки фалони зани каса ё ки шавҳари каса қапидан, ё ки фалонира кушт. ин чизо аз тарбия, аз доираи ахлоқ берун мебошад. ин фикри шахсии ман мебошад. мо ҳама мусулмонем, алҳамдулиллоҳ, ва ин чизо номумкин аст, яъне номақбул мебошад. ба хотири тамошобин ва лайк ин корҳо дар дӯстони азиз, барои он нафарое ки теди, яъне мағозаи $1 мо хеле шавқовар бошад, марҳамат ҳозир ба теди медароем. теди мисли 1001 майдачӯйда дар вақташ дар назди бозори баракат буд, дар наздикии мағозаи сум. ҳозир ҷавоно ба фикрам унҷа хеле обод шуд шаҳри мо ва дигар чӣ аст. ана мағозаи теди дар тамоми шаҳрҳои олмон инчунин як мағозаи 1001 майдачӯйдаро вохӯрдан лозим аст ва бисёр чизои рӯзгор хеле арзон мебошад. ана теди. мо ба мағозаи теди омадем. дӯстои азиз, тавре гуфтам бе ниқоб моро роҳ наметиҳанд. ҳозир ниқоби худро мекунем ва ба теди мегузорем. тавре дида истодаед, ҳама чӣ 1 евро, яъне 13 сомон. ин чизое астае ки барои кӯдакҳо, бозичаҳо, барои рӯзгор. тавре дида истодаед, ҳама чӣ 1 евро. ин чизои майдачӯйда мебошад. дасти ман да телешка, овози телешка ба ман ресад. дӯстои азиз, ана дидем 1 сомон гӯя меша. хеле ки ҷада 1 сомонда баробарай. агар эхе ба таври худмон гап занем. дӯстони азиз, иҷа тавре дида истодаед 55 сент, қариб 7 сомони хумон. намин чизако, чизои барои кӯдакҳо дар корӣ.
اینجا 10 سنت. тавре дида истодаед. тавре дида истодаед. Ана ин чизо ҳастай. Чихеле ки да кормон. Рози нарша мебинем 5 сент. 5 евро. қариб 70 сомон мешад. Чизои рӯзгор. Достони азиз, ин инҷа маския 4 евро дидем. Як пачкаш. Ина 4 евро. Болиштовай. ҷое ки 1 евро буд, дига адел буд, достои азиз. Ҳам болиштакор. Барои шумо интересни боша нишонтон мекунам. 10 евро. Инам як такаш. Ина ҳамаш 10 еврои. Дидем, достои азиз. Ина 5 евро, достои азиз. молои рӯзгоранги ҳами гуайвори султони кабирвори 5 еврои. дӯстои азиз, мо аз магазини 1 евро берун биромадем ва барои худ яъне чизои даркорӣ ҳам хеле чизако харидем. дида истодаед ҳамаи ҳамино ҳар хел нарха биромадем. имрӯз шанбе аст ва мағозаҳо то соатҳои 8 кор мекунанд, баъзе мағозаҳо то 12. дӯстои азиз, ё магазинои гароннарх мебошад. бисёр либосҳои замонавӣ доранд, қимат ва ҳоло маҳкам аст. инҷо хонаҳои истиқоматӣ аст. тавре дида истодаед. ҳагоҳ якшанбе дар тамоми олмон, дар ҳамин кишвари аврупо тамоман мағозаҳо кор намекунанд. фақат баъзе мағозаҳо ба истиснои баъзе аптекаҳо, дорухонаҳо ки 24 соат ҳастанд, вале нархош хеле гарон. барои ҳамин мардуми олмон рӯзи шанбе харид мекунанд. магазинҳо қариб холӣ мешавад. рӯзи якшанбе аллакай запас дорем. барои имрӯз мо ҳам харид кардем. анаи биное ки мебинем бинои почтаашон ҳам рӯзи бозор кор намекунанд. дӯстои азиз, давраи шӯравӣ мо хатбозӣ масалан мактуб мекардем, яъне инҷа почтальоно шурӯъ кор мекунанд. ҳама чӣ ба воситаи ҳуҷҷати тасдиқкунанда, мактубҳо, зиндагии одамон. яъне инҷо агар гӯем Германия, ин штамп, яъне документ мебошад. ба миллатат нигоҳ намекунанд. бояд документот дар сатҳи баланд ва зарурӣ бошад. инҷо мебинед центр маркет навиштагӣ. инҷо мағозаи туркӣ мебошад. тавре дида истодааст. тамоми меваҳо дар мағозаи туркӣ ҳаст. дар олмон одамо бисёртар саг мегардонанд, сагро дӯст медоранд. вале барои он ки дар хона саг ё гурба дошта бошед, бояд ҳар моҳ андоз според барои сагатон, яъне ки пул меспоред барои он ки шумо саг доред, мисли як нафар узви хонавода. вале тамоми гӯям мардум саг доранд, хато намекунем. дӯстони азиз, бо мо сайр кардед. ба он нафарое ки шавқовар буд ки олмониҳо масалан чӣ хел зиндагӣ мекунанд, камакак ман маълумот додам. дар мактабошон баҳо чӣ хел аст. мо масалан вақте мактаб мехондем, баҳои 5 баланд аст дар худамон. 5 яъне аълохон. дар инҷо 5-6 мегиранд, ай ҳама бадхон меғалтонанд. агар 10 рӯз шумо бесабаб ба дарс наёед ва ин далел надошта бошад, шуморо аз мактаб пеш мекунанд, документотона метиҳанд. инҷа тоҷикистон нест ки черезбозӣ кунед, кӯдактона вастанавид кунед.
барои ҳамин дӯстои азиз мактабо баҳои аз ҳама баланд 1 мебошад, 2, 3 паст аст. Мисле ки мо 5 мегем, 4 мегем, 3, 2. яъне ҳама чӣ чапана аст. чапана гӯем мешавад. ҳамин хел дӯстои азиз, ҳар як миллат расму таомул, яъне чӣ гӯем, умумиятҳои ба худ хос дорад. хӯроки миллии худро дорад. хӯроки миллии олмониҳо бештар гӯшт мебошад, бештар гӯшти хугро истеъмол мекунанд. бо нафаре ҳастанд вегетарианс ҳастанд, тамоман гӯшт намехӯранд. картошкаро бисёр дӯст медоранд. хӯроки дӯстдоштаашон картошка мебошад. подписчикои азизи мо, ҳоло барвақт аз тоҷикистон мо 4 соат фарқ дорем, аз русия 2 соат. вақте ки рӯзи 21 март соли нави масалан мо мешавад, он вақт соато 1 соат аз Россия фарқ мекунад, аз тоҷикистон 3 соат. ҳоло мо аз тоҷикистон 4 соат қафо ҳастем. дӯстони азиз, лаҳзае бо шумо сайр кардем. бисёр савол медиҳед прямои эфиро дар дигар каналҳо мешавад. ва ин канал 6 декабр, яъне рекламаҳоро сар метиҳад, рекламодател дар 3 ҳолат метавонад канала банда, дар ҳолати дӯзӣ будани ролик, дар ҳолати метадани набудан, яъне описанияи шумо агар дар роликҳо набошад, дар ин ҳолат ҳам шояд маро барои ин бошад баъзе чизом описанӣ надорад, саросема мешам ва дар ҳолати мешавад ки ошибка хато мекунанд ютуб. ман хат кардам, хай бо мебинем, баъд рекламодателҳо қабул намекунанд, ба ҳамин хотир мебанданд. дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо бо шумо хайрухуш мекунем. худованд нигаҳбонтон бошад, ҳеҷ гоҳ саратон дардро набинад. ҳамеша хурсанд бошед, хушбахт бошед ва бо канали мо бошед. ташаккур ба диққататон.